Биламе мерасам. Расид. Ҷононай. Эй ҷон ислам иде. Ана бародаро. Ҳамин сиҳат бахти хуш. Худованд фарзанди садсола шумо баъд аз он пир шумо. Аллоҳу акбар. Ман ҳамин бародарш ягем. Ака, ному чи ай? Ки? Орифҷон. Акай Орифҷон. Раҳим, ина кади. О, Фақат тамошо мекардам, ина ки нахӯрдам. ана бихӯ. Ана мехӯрам, баъд гап мезанам. Мо бояд майонез меёфтем, набудем, ҷожда чака кардем. Ҳа, ака? Баъдами саҳар ҳамроҳи акаи азизам шашлика гардон кардесем. Имрӯз барои бародаро гӯшбурён мекунем. Имрӯз акаи Орифҷон шашлика мепазад, фақат мебинем, ки чӣ хел омадагиай. Дар ҳақ бошед, имконият бошад, як лайк, комментария дареғ надоред. Салому дуруд ба шумо. Дар хонаи ҳар як аҳли мусалмон Қуръон вуҷуд дорад, аммо бисёре аз мо хондан наметавонем ба хотири оне ки бо забони арабӣ аст. Ҳоло бошад, роҳи ҳалли ин муамморо барои шумо баён мекунем. Каломуллоҳ ва тарҷума. Каломуллоҳ ва тарҷума аввалин бор дар соли 2009 дар ҷашни бузургдошти Имоми Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ дар ватани азиз чоп шудааст. Ин китобро тамоми аҳли оила хонда метавонад. Дар се шакл нависта шудааст. Биё бо ҳам бинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта мекушоем. Масалан, сураи Аср: валаср инна линсана лафи хуср, валаср инна линсана лафи хуср. Қасам ба замона, ки ҳамоно одамӣ дар зиён аст. Ана ҳамин гуна три в одном, яъне се бар як, барои тамоми аҳли оила. Каломуллоҳ ва тарҷума. Дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, дӯстони азиз, умедвор ҳастем, тансиҳат хонобод ҳастем. Имрӯз ҳузур дорем дар тарафи Варзоб, Лучоби поён, як ҷое омадем ҳамроҳи ҳамкусо. Рӯзи солона нишаст мон буд, дӯстони азиз. Ба мошин омадем, аллакай рафт пеш маҳкам шуд, намедонем дига чӣ хел бирем. Бародарони азиз, бародарон, мошин қатӣ омем, иҷара гузаштан дар кор, дарши рафтан дар кор. Ина нигоҳ кунем, ина мошини бародарам иҷа мондагӣ, бояд аки бигзарем, бирем. Биламе мерасам. Расид. Қафо. Қафо ай коҷи. Қафои ки ман расидагиам. Ама омад бигир. Ай край. Ай. Ай рост ай. Рост ай. Бигӣ, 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 амро бигӣ. Ҳай ҳай. Ҳай. Ёдам мерасам била. Кадомда? Ёда аниқ мерасам. Ёта ҳай кун. Кай ки? Кадомда мерасам? Ҳай ҳай гузашти. Аллоҳу акбар. Ҳоли унҷаша чӣ хел мекунам, одам мерасам. Прямой эфира. Ина бо бешон. Рост, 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 рост. Иси биги, иси, иси. Биё, биё, биё. Рост бигир, рула, рула рост бигир, на он ҳай. Ҳай. Ина бародаро. Ина. Амура бигире. Эё бародаро, ин Аббосҷон мардуми Ёвонай, Шаҳриёр боша мардуми Қурғонтепа, Шаҳбозҷон мардуми Фархор, Амрулло боша мардуми тарафи Ҳисора, сентр, шаҳр. Айнаи Хуҷавалӣ боша мардуми Панҷ, и Сарвудин боша мардуми Варзоб. Бародар, ки ҳозир дачара ташкил кардания. Эй, ина бузои қурбонӣ дар онҷа. Ина и ягон давлати дига нест, иҷара Тоҷикистон меган, Тоҷикистон. Ина иҷара Тоҷикистон меган. О, ина. Хуҷавали ҷуне бо айпад хиста нақапӣ. Ҷоно, инемҷа мо қуша партофтем. Ҳоз иҷа да паласора мепартоем, алҳамдулилло. Дегора дар иҷа мемонем. И барои худнамоишӣ нест, и сарҷамъӣ ҳамкурсҳои азиза ишон мета ҳама каса ҷамъ мешавем. Ира нигоҳ ки охи ҳавора. Алҳамдулилло. Ишам бе. Иҷа паптия як мешава ҳамаи кор чиданаш мумкин аст. Боз ина сар мекунем. Акай Сарудинҷон, шошача сиёка кар. Тайёр шидагиай марая. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. То Соза, соза. О, ҷононай! Эй ҷон ислам иде. Ана, бародаро. Сарҷамъи дигарай. Бародаро қанди ма. Не, ӯ ҳаққи ки ай? Самандар. Э, гап надорам. Ташкили айноби шаҳриёр ай. Шаҳриёр ай шаҳр Қирған. Мана мардак фарзанддор шуда, Худованд Омин. Омин. Умри дарози бобаракат, файза баракат, умри дароз, тани сиҳат, бахти хуш. Худованд фарзанди садсола шава, баъд аз он пир шава. Аллоҳу акбар. Ай чӣ мешава? И ҷуҷуршурбо. Маҷбур пиёваш ҳамиай. Алҳамдулилло. Ҳозир аҷоибот мешавад. Бисмиллоҳ. Ина ин видео канали Раҳим Продакшн намеброя, бачаҳо, хай лайк, комментария, подписаться. Одамо ҷудо ки дигар, ха? Болои тараф капчикай ку. Ина бародарони азиз, акай Сарвидинҷон, акай Хуҷавалӣ хуш омадед, Аббосҷон, ака хуш омадед, акай Шаҳриёрҷон, ака хуш омадед. Амрулло, машаалло беҳтарин. Ина. Шаҳбозҷон, хуш омадӣ бародарон. Додарҷон хуш омадӣ. Ина. Машаалло. Азиз, шашлик паз монд мо меҳмони хонаи ҳамин бародарш ягем. Ака ному чи ай? Ки? Орифҷон. Акай Орифҷон. Оли боҳо метем иншалло шашлико чӣ хел мия не ки гуфтан камтар гӯшти гов пираю мумкин сахтарак бия. Бале, хай иншалло ки мегзара. Иҷа ҳавош зурай. Ҳазор раҳмат ака. Бас фикртона нависед ку шашлик чӣ хел омада мо мехӯрем. Саломат бошед ака. Ана бародарони азиз, алҳамдулилло шашлик ина ба тамоми санъат чай. Мо бояд майонез меёфтем, набудем ҷожда чака кардем. Ҳа ака? Барои туруш О, и чакари чи майонез чӣ рола бозӣ мекунад ака? Кам туруш адам хел намедават кунад. А, тирш шава кам кам, а? Баъд зур мешава, а? Ина бародаро, алҳамдулилло тайёра ина бародаро ҳама дар ҳамҷа истироҳат кардисанд. Иҷада ина дег ҷӯшидесай. Чӣ хела иншаалло? Соза ченҷа иншаалло. Куб дозу чӣ хел мешава? Э, ана. Бародарони азиз, меҳмонои нав Самандарҷон, Шукрло ва Наҷибҷон бародари азизи ман хуш омадед. Хуш омадед. Ина гӯшбурёнам мевардорем иншаалло. Тағарам тебара. Ака ки? Э таға, ҳамин раба, ҳамин лали раба. Ма, ака. Она. Чанд лага мешавад? Оли ҳамин лалиёра расчёт не не оби расчёт. Биём лалиёра аввал расчёт. Лалиёра ай лавкаш бачаҳо бишине. Ин бародари гармиё Сорбонҷон, хуш омадӣ ака. Ҳо ҳо. Ая лав диказ диказ пиши бачаҳо. Ба. Раҳим, мира кади. Ҳо ҳо. Фақат тамошо мекардам, ина ки нахӯрдам. Ана бихӯр. Ана мехӯрам, баъд гап мезанам. Тамом бигире. Сорбон. Боло бикаш. Боло бикаш. Ҳа? Дастутон нашӯем. Ши чи? Акам шонда дуруст ку? Ака биё. Исм. Диказ диказ бом ши. Ҳо ҳо. Мегани амарда чил ҳунар. Бале бале. Ин ҳунар тада ки надидам дам Самандар. Биги биги. Ака, Аббос хати акам ши. Бари акам бигзар ҷо бигирем бар бародаро. Кия Шукрло, боло бигзар бародаром. Ҳо. Инам бародаро. Хуш омаден э. Ина сарҷам. Биё боло биши. Ина. Самандар боло ши. Ис бизгада шабо. Ина бародаро. Ина. Азиз, ассалому алайкум. Рӯзи дуюми мо ина баъдами саҳар ҳамроҳи акаи азизам шашлика гардон кардесем. Иншааллоҳ иҷа да гӯшто мондагӣ, ҳозир бо гӯшбурёна дар уҷа сар мекунем. Ира нигоҳ ки, бовар ки ина табиати зинда, машааллоҳ. Ина боз ҳам салому алайкум, дӯстони азиз. Алҳамдулиллоҳ, рӯзи дуюми мо дар тарафи Варзоб ҳамроҳи ҳамкасои азиз имрӯз гӯшбурён мекунем. 5 кило гӯшта медозем. Ина иди қазоқ чо карда ака? Лучоби кӯҳӣ да. Лучоби кӯҳӣ дар хонаи акай ки бародар акай Орифҷон дар қарор дорем. Ҳама каса дар ҳаққи дуо кунад, ки беҳтарин хизматрасони акай навози гӯшта медозем. Имрӯзам ҳамроҳи бародаро истироҳат мекунем. Ана имрӯз барои бародаро гӯшбурён мекунем. Алҳамдулилло, баъд маза ва лаззатшо баъдан дар комментария бачаҳо менависанд. Шуморам тавсия метавам, ки ҳамроҳи дӯстон, рафиқо, ҳамкурсо як рӯза ҷудо кунед, рӯзи хуби дошта бошем. Бародарони азиз, ин дунё, бовар кунед, кирои ман нестам, неси намешавад. Сарҷамъ шудан дар кор. Чо карда, бародарон? Замонов мардуми панҷ ҳамеҷа дайна, бародари азизам, мардуми Калхозобод, Ёвон, Варзоб, Қурғонтепа, Душанбегӣ, Месниё ҳама дар ҳамҷай. Бародарони азиз, фарораки фархориё, аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Миллатпарастӣ намекунем, мо ҳама тоҷикем, тоҷики тоҷдорем. Фақат тамошо кунед, роҳат кунед. Ин барои худнамоишӣ нест, фақат барои як лаҳза ай ватани азиз, ай як ватани озоду зебо барои шумо навор кардем, ки тинҷӣ ва амонии ватан барои мо басандае. Алҳамдулиллоҳ, ҷангу ҷидолам дидем, имрӯз барои мо истиқлолият басандае. Фақат тамошо кунед, роҳат кунед, бародарон. Дӯстони азиз, инҷа деги гӯшбурёнай, инҷа дар акай Орифҷон. Чӣ хеле ки шаб гуфтем, шашлика тайёр кардаем. Ина камишта 2 килои, 3 килоӣ дора, ина вазмин да. Ина, бародарони азиз, нигоҳ кунед. Имрӯз акай Орифҷон шашлика мепазад. Фақат мебинем, ки чӣ хел омадагиай. Мазаша чашми чӣ хелай сода. Саломат бошед. Ана, бародарони азиз, иншааллоҳ, ҳозир машааллоҳ. Ана ин гапи дигар, бародарони азиз. Акай Орифҷон кора сар карди, ака. Кумршам дохти барои чӣ? Ана, машааллоҳ. Ина, бародарон, ҳозир тамошо мекунем, мебинем, иншааллоҳ, чӣ хел аст. Иҷода ина акай Сарвиддин, акай Сарвиддин, тур гирифтаи моҳӣ мегирӣ. Ина, бародари азиз, ма аки ҷои ба қаб кард экран. Дар ҷои мо ира экран меган, дар ҳамҷаам экран меган. Ба фикр вай ҳам мешава. Главное, роҳат кардан дар кор. О, экран амира моҳигирира ҳам тариқи экран мегем мо, секунҷое ки барои вай. Бародарҷонои азиз, иншааллоҳ, шашлик шид, ака. Ҳа, ана ҳозир мегирем. Ҳо, зиёдчӣ шид, о насудаш ҳамон лалиёда мегирем ё як картони калонда мегирем, байнда мемонем, мешава. Ҳа, унум тоза мешава. Ана, бародаро, мегирем. Алҳамдулилло, бачаҳо, биё. Ана монаш. Машаалло. Ана. Ира шашлик меган. Ана и? Аҷоибот. Ака Шаҳриёрҷон, аҷоибот ҳомая? О. Нареза, нареза. Ин зимимдагиёш аҳамият натӣ. И файзу бараката. Бисмиллоҳ. Урам, урам биги зимина мехӯрем. Пешта гӯшт ғатӣ бигиреш, мехӯрем. Вай вай. Биёр уша. Ман маза шагап занам. Самандарҷон чӣ хеле мазаш? Нахӯрдам охи. Ҳам хел гап зан мешава. Вай вай. Бигӣ. Оҳо. Шашлики оригинал ай. Гӯшти тоза қатина бачо. Зоха ина. Ина бачако ҳам инҷа дим. Ина ишони пирмам на хестагай хо хобша гирифт. Ина зоха. Ҳама инҷа дим. Ина. Ана дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, ина аҷоибот чӣ кардем. Амруллоҷон, биёр чӯро. Амрулло биёр. Налиёра биёр. Раҳимҷон як бикош. Машааллоҳ, ина бародаро. Вай вай вай. Ина. Ман аврам. Ия мода да. Устухон айтанаи гӯшт ҷудо шудагия. Агар як ягона хӯ, ҳамон пиёз шаму баргар магар резан хӯрда ягона зур мешуд. Об шам Биёр як бародаро, аҷоиботи бадай. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Исша ишо намекунем, фақат дар ҳаққон дуогӯ бошем. Имконият бошад, як лайк, комментария дареғ надорем. Оиди дӯстӣ, бародарӣ, ҳамсинфӣ, ҳамкурсӣ, ҳар касе ки ягон воқеаи хуб дар зиндагиш гузаштагия дар комментария ҳамчун хотирот бинависад, беҳтару хубтар мешавад. Аллоҳ нигаҳбонтон дӯстони азиз. Хайр, то барномаи оянда.